дар чорабинии роҳбарияти китобхонаи миллии тоҷикистон сафири ҷумҳурии озарбойҷон дар ҷумҳурии тоҷикистон шоирону адибон муҳаққиқони осори ин ду адиби зиндаёд ва ҳаводорони шеъру каломи миллати ба мо дӯсту бародари озарбойҷон иштирок ва суханронӣ намуданд. Китобҳои мазкур аз озарӣ ба забони тоҷикӣ тарҷума шуда ба хонандагон пешкаш гардиданд. Гуфта шуд ки ин адибони шинохтаи озарбойҷон даҳсолаҳо пештар ба хонандаи тоҷик шиносанд. Осори онҳо дар маҷаллаву рӯзномаҳои тоҷик борҳо нашр шуда ба дасти алоқамандони адабиёт расидаанд. Бояд зикр намуд ки девони Имомиддин Насимӣ ба ифтихори 650-солагии шоир ва мутафаккири барҷаста ва китоби қутии почтаи нависанда Ҷалил Мамедқулизода ба хотири 150-солагиашон рӯнамоӣ шуданд. шинохти Насимӣ дар Тоҷикистон аз соли 5 қарни 20 оғоз гардидааст ва чуне ки мо имрӯз медонем дар Озарбойҷон 650-солагии Насимӣ ҷашн гирифта мешавад ва ин китоб албатта бахшида ба 650-солагии устод девони Насимӣ муаррифӣ гардидааст. ва мо чуне ки медонем дар матбуоти Тоҷикистон порча порча ғазалу рубоёти Насимӣ дар чоп гардида буданд ва имрӯз дар шакли комил девони Насимӣ гирдоварӣ шудааст ва мо боварӣ дорем ки баъд аз чоп шудани девони Насимӣ дар Тоҷикистон бозам таҳқиқ ва муҳаққиқони девони Насимӣ бештар мегарданд ва он вижагиҳои хосе ки имрӯз барои муҳаққиқони тоҷик маълум нест ба таври мукаммал таҳқиқ мегарданд. муҳаққиқон зикр намуданд ки Саид Имомиддин Насимӣ аввалин шахсест ки бо забони озарбойҷонӣ девони комилеро ба вуҷуд оварда роҳи ноҳамвори каломи манзумро барои ҳамзабононаш тахту ҳамвору хушсалиқа гардонидааст. Аз ин ҷиҳат муҳаққиқони ватанию хориҷӣ Саид Имомиддинро яке аз поягузорони адабиёти Озарбойҷон пазируфтаанд. Гуфта шуд ки тарҷумаи ин китобҳо агар аз як ҷониб дӯстии ин ду миллатро қавӣ созад, аз ҷониби дигар сатҳи маънавии хонандагонро боз ҳам баландтар мебардорад. Дар чорабинӣ мутахассисон доир ба паҳлӯҳои дигари ҳаёт ва фаъолияти адибони озарӣ маълумот доданд.